ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар кӯчаи Зайнаб бибӣ мебошад. дӯстони азиз, айни замон мо дар кӯчаи Умари Хайём қарор дорем. аз ин тараф Саросиё, аз ин тараф бошад Душанбе арена ва Данасос. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 150 метр рост мерему, ба тарафи дасти чап мегардем. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. то ҳавлия ҳама раҳо асфальт кардагӣ минтақаи обод мебошад ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ дар умум иборат аз 1 сотих замин ва 2 дархонаву ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом мебошад. дӯстони азиз, замини ҳавлӣ аз ҳамин дар сар мешавад, ҳамаи ҳамин коридор ҳамаш дар дохили замини ҳавлӣ аст. дӯстони гиромӣ, техпаспорт дорад, бо барқ бо оби доимӣ таъмин мебошад ва дар наздикияш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархаш 550 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занзара пурсон шавед. хона бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад аз бехарзи яхдон. дар инҷо ҳамом аст, ҳоҷатхона ва ин дари асосӣ. ин ҳамом мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ин ҳоҷатхона. ин бошад дохили хона. дӯстони азиз, дар инҷо меҳмонхона, ҳуҷраи хоб ва ошхона. ин ҳуҷраи хоб аст, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. хона чӣ хеле гуфтем, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, аз беғарзи мана ҳамин яхдон дигар чизош неистад. ин худаш ошхона. сабти ҳавлӣ ба анҷом расид. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран аст. аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.